ассалому алайкум янагони гиромӣ, барномаи ахборро манзури шумо мегардонем. Дар студияи бо хабарҳо Фахриддини Муҳаммад Юсуф. тавзеҳот оид ба амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат масъалаи баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалин дараҷа муайян намуданд. дар ин робита моҳи декабри соли 2023 пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон супориш доданд ки аз 1 январи соли 2024 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони онҳо, инчунин аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари бюджетӣ, нафақа ва стипендия зиёд карда шавад. бо мақсади амалӣ намудани дастури мазкур санаи 9 январи соли 2024 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба имзо расонда шуд. мувофиқи фармони мазкур аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ, яъне мактабҳои миёна, аз ҷумла муаллимони мактабҳои таҳсилоти умумӣ аз синфи 1 то 11, литсейҳо, гимназияҳо, ҳамаи мактаб-интернатҳо, мураббиёни муассисаҳои томактабӣ аз ҷумла кӯдакистон ва боғчаҳои кӯдакона ба андозаи 40% зиёд карда мешавад. ҳамзамон бо ин маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷумла муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, мактабҳои махсуси варзишӣ, коллеҷҳо, донишкадаву марказҳои такмили ихтисос ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф, инчунин маоши вазифавии кормандони соҳаи илм ба андозаи 40% зиёд мегардад. музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ аз ҷумла муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ 40% зиёд гардида, пардохти он аз рӯи дастурамал оид ба тартиби таъин ва пардохти музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. дар баробари ин музди маоши кормандони соҳаи таъминоти иҷтимоӣ аз ҷумла хонаи-интернатҳо барои маъюбону пиронсолон, осоишгоҳҳо, литсеи интернати касбии махсуси маъюбон, шуъбаҳои кӯмаки иҷтимоию дар хона ва дигар муассисаҳои соҳа ба андозаи 40% зиёд карда мешавад. дар асоси фармони мазкур инчунин маоши вазифавии кормандони соҳаи фарҳанг аз ҷумла китобхонаҳо, осорхонаҳо, клубҳо, театрҳо, матбуоти даврӣ ва нашрияҳо низ 40% зиёд карда мешаванд. бо мақсади ҷалб намудани мутахассисони болояқат ба хизмати давлатӣ, андозаи маоши заминавӣ барои мансабҳои маъмурии хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот 40% зиёд мегардад. мутобиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия аз 1 июли соли 2024 ҳадди аққали музди меҳнат дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёти мамлакат ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шудааст. ҳамчунин стипендияҳои амалкунанда аз ҷумла стипендияҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, барои аспирантони муассисаҳои таҳсилоти олии касбию илмӣ, стипендияи давлатӣ барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ низ 40% боло бурда мешавад. мутобиқи фармони мазкур аз 1 июли соли 2024 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршудаашон индексатсия ё худ зиёд карда мешаванд. таъмини маблағгузории зиёдшавии музди меҳнати кормандони соҳаҳои бюджетӣ, нафақа ва стипендия пурра аз ҳисоби маблағҳои бюджети давлатӣ амалӣ гардида, барои ин мақсад беш аз 2 миллиард сомонӣ маблағҳои иловагӣ равона карда мешавад.
мунтазам баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва дар маҷмӯъ некӯҳаҳолии ҳар фарди кишвар ҳадафи олии давлату ҳукумати Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Дар ин самт аз ҷониби давлат хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста тадбирҳои роҳандозӣ мешаванд, ки бо фарахмандӣ эътимод ва умедро ба ояндаи неку дурахшон боз ҳам бештар мегардонад. инак дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия аз 1 июли соли 2024 музди меҳнат зиёд мешавад. шарҳи Аҳлиддини Нурулло. аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатии муассисаҳои соҳаи маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари буҷетӣ, нафақа ва стипендия зиёд карда шуд. Санаи 9 январи соли равон фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд кардани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба имзо расонида шуда буд. ин натиҷаи татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат ва заминагузорӣ барои беҳбудии зиндагии мардум мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар сиёсати иқтисодии иҷтимоии мамлакат баланд бардоштани музди меҳнати кормандони соҳаи хоҷагии халқро яке аз афзалиятҳои аввалин дараҷа меҳисобад. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 дар бораи баланд бардоштани музди меҳнати кормандони соҳаи буҷетӣ ки қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид, музди маоши амалкунандаи кормандони ҳифзи ҳуқуқ аз 1 январи соли 2024 ба андозаи 40% ва инчунин дигар муассисаҳо ташкилотҳои буҷетӣ аз 1 июли соли 2024 ба андозаи 40% зиёд гардид, ки ба инҳо дохил мешаванд хизматчиёни давлатӣ, ташкилоту муассисаҳое ки аз бюҷети давлатӣ маблағгузорӣ карда мешавад, стипендияҳои давлатӣ ва инчунин андозаи нафақа ва стипендия бо индексасияи 30% амалӣ карда мешавад. чӣ тавре ки мо медонем бо баланд бардоштани музди маоши кормандони соҳаи буҷетӣ, масалан агар як корманди корхонаро гирем ки ба андозаи 1000 сомон маблағгузорӣ мешуд, андозаи музди маоши як моҳаи вайро ташкил менамуд, бо баланд гардидани 40% зиёдшавии музди меҳнат андозаи музди маоши он то ба 1400 сомонӣ оварда расонида мешавад. бо дар назар дошти ин гуфтаҳо ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки баланд бардоштани музди меҳнати кормандон ин ба самаранокии кори корманд, яъне ҳавасмандгардонӣ ва ҷалби мутахассисони соҳа оварда мерасонад. ёдовар бояд шуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олӣ 28 декабри соли 2023 таъкид намуда буданд ки аз 1 июли соли 2024 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулӣ ба онҳо дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршудаашон индексатсия яъне зиёд карда шаванд. ҳамчунин аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва буҷетӣ инчунин стипендияҳо 40% зиёд карда шаванд. амалишавии нақшаҳои ҳукумати мамлакат барои беҳбудии зиндагии мардум равона карда шудааст. сиёсати иҷтимоӣ соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат маҳсуб ёфта таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат дар ин самт назаррас мебошад. ногуфта намонад ки қариб ки ҳамасола музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат зиёд карда мешавад. агар мо қиёс кунем 3 соли охирро, яъне ҳаҷми андозаи музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони
ташкилотҳои бюджети андозаи нафақа ва стипендия, яъне тибқи фармони мазкур музди меҳнати кормандони соҳа ба андозаи 40% баланд гардааст, ки ин як андозаи назаррас мебошад. яъне агар мо қиёс кунем музди меҳнати базавӣ, яъне солҳои гузаштаро бо музди меҳнати ки аз 1 июли соли 2024 ба кормандони соҳа пардохт мегарданд, ин бо назардошти иловапулӣ мисол дар сатҳи агар мутахассисон муайян кунем, барои табибон аз 2,5 то 3,5 ҳазор сомонӣ, дар баъзе маврид ба баъзе кормандони соҳаи тандурустӣ иловапулӣ татбиқ мегардад, ки ба ин гурӯҳи категорияи табибон ва кормандони миёнаи тиб ба андозаи 1 баробар иловапулӣ пардохт мегардад, яъне музди меҳнати онҳо аз 5000 то 5700 сомонӣ барои кормандони миёнаи тибӣ бошад, ба ин категорияи кормандон аз 2500 то 2800 сомонӣ пардохт мегардад. барои кормандони миёнаи тибӣ бошад музди меҳнат, яъне аз 950 сомонӣ бо назардошти категорияи чихеле ки мо гуфтем то 1250-1260 сомонӣ пардохт мегардид. баъди зиёдшавӣ ба андозаи 40%, ин нишондиҳанда, яъне барои кормандони аз 1200 кормандони миёнаи тиб аз 1235 то 2200 сомониро ташкил медиҳад, ки ба ин пардохти музди меҳнати кормандони миёнаи тиб равона карда мешавад. ҳамчунин барои роҳбарон ва директорони марказҳои саломатӣ, сартабибони беморхонаҳои марказӣ ва дигар категорияи роҳбарикунанда бошад, музди меҳнати онҳо низ ба таври назаррас, яъне ба андозаи 40% зиёд гардид ва ҳаҷми пардохти онҳо бошад бо назардошти ҳамон мафҳумҳое ки музди меҳнат пардохт карда мешавад, яъне дар онҷо иловапулӣ татбиқ мегардад, яъне вобаста ба шумораи табибон ва воҳидҳои корӣ, инчунин шумораи катҳо пардохт мегардад, ки тибқи тартиби муқаррар гардида музди меҳнати онҳо пардохт карда мешавад. ҳамзамон бо ин аз 1 июли соли 2024 ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шудааст. баланд гардани андозаи маошу нафақа сол то сол ба афзоиш ёфтани даромади пули аҳолӣ мусоидат намуда сатҳи некуаҳолии мардумро боз ҳам беҳтар мегардонад. бо сарварии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳаи муориф таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида маблағгузории ин соҳаи калидӣ сол аз сол афзоиш дода мешавад. бояд қайд кард, ки фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифаи хизматчиёни давлатӣ, кормандони муассисаи ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба тавсиб расид ва ҷиҳати иҷрои фармони мазкур қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 январи соли 2024 таҳти рақами 5 дар бораи тадбирҳои амалисозии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид, ки аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томмактаби таҳсилоти умумӣ, яъне мактабҳои миёна, аз ҷумла муаллимони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, муассисаи таълими томмактабӣ, мактаби интернатҳо ба андозаи 40% зиёд карда шуд. дар баробари ин музди меҳнати кормандони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ, музди меҳнати кормандони соҳаи илм ба андозаи 40% зиёд карда шуд. бояд зикр кард, ки андозаи стипендияи амалкунандаи донишҷӯён низ ба ғайр аз курсантони академияи вазорати корҳои дохилӣ ба андозаи 40% низ зиёд карда шуд. инчунин бояд ёдовар шуд, ки дар баробари ин омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки дар онҳо тафтиши дафтар, роҳбари синфӣ, мудири кабинетиро ба уҳда доранд, мутаносибон ба андозаи 10-15-20% иловапулӣ ба маоши амалкунандаи онҳо замб карда мешавад.
ҳамзамон қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 2 июли соли 2015 таҳти рақами 433 ба тавсиб расидааст ки барои омӯзгороне ки дар деҳот фаъолият мекунанд дорои таҳсилоти олии касби миёнаи касбӣ ҳастанд 10% иловапулӣ ба маоши амалкунандаи онҳо низ муқаррар карда шудааст. мизди меҳнати омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ ҳама гуна ихтисосиёне ки аз синфҳои 1 то синфҳои 4 бо дараҷаи таҳсилоти олии касбӣ 1483 сомон дар соли 2023 ташкил медод ки аз 1 июли соли 2024 мизди меҳнат ба андозаи 40% зиёд гардида 10076 сомонро ташкил медиҳад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат масъалаи баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалиндараҷа муайян намуданд. қобил тазаккур аст ки имрӯз дар ҷумҳурӣ тамоми имкониятҳо ҷиҳати афзоиш додани даромадҳои пули аҳолӣ ва паст кардани сатҳи камбизоатӣ фароҳам оварда шудааст. имрӯз ҳадафи давлату ҳукумати мамлакат ба беҳбудии зиндагии мардум ва таъмини ҳаёти осоишта барои сокинони кишвар равона карда шудааст. аҳлиддин нурулло, далери содиқ, ахбор. бинандагони гиромӣ, бо дигар хабару гузоришҳо шуморо дар нашои баъдӣ ошно месозем. бо мо бимонед.